Салом, салом, тамошобинони гиромин, субҳи саҳар кайти бинед хона титу пит ва мо нав омадем ай хонаи очам ва ошхона омадастам, гуфтам ягон хӯрок тайёр кунам, баъд дам гирем. Берун 2 дараҷа гарм, тамом беҳад берун хунуке ҳаста ки тамошобинони гиромӣ ҳама хел хунук беҳад хунук берун мо омадем ва плитамо ҳа Нилуфар чӣ бахестен бо ҳа Нилуфар чӣ бахестен Нилуфар бо сулфа манам хе сулфа не температура надорам ин сулфаш гаранг мекунам зимистон ки шуд Нилуфар алкай сулфа ва ман ин плита вайрон шуда буд дина усто бурдемша барои ҳамин плита шуда дер омаде ман гӯем мо шаб истодем агар не мо омаданӣ будем вай бо ай кор мондаю барои ман ҳамин плита дар нагирифтеста буд ва вай кардемша мо дирӯз бегонӣ вай банк рафта пула гирифтам баъд омадам ки раҳда якта усто пурсидам гуфтам хе радиаторои соз мекунем гуфтан ҳо соз мекунем биёрен гуфтан ва бурдемша авай гуфт ки саати 4 саат нехдаш саат 4 буд гуфт ки саати 5 биёин соз карда метиҳам саат 5 гузашт саат 6 шудак баъд телефон кард ки биёину вай соз кардам шафта барои ҳамин ва ба ҳам плитае ки харидем ай бозор вая низам хел дер овардан саати 4-5 гуфтан ки саати 6 шудак ровна баъд вай оварданша баъдам хел очам шуда фаҳмондам гуфтам чӣ хел чӣ гуфта баъд якбора шаб истодему субҳи саҳар кати хеста омадем болотар истам ҳозир ман мехоҳам ягон мастоба тайёр кунам рости гап хай вай ҳаст чӣ мегӯянд гӯшт харидан дар кор гӯшт гирифтан дар кор камтар хай вай рӯз самбуса кардам пиёзу гӯшташ каме зиёдӣ карда буд ҳозир ҳамун пиёзу ҳамун гӯшт кати мастоба мекунам ва баъд ягон рӯз бовар кунед умуман намефурад берун буромада умуман намефурад ягон ҷо рафтан рости гап намедонам намехоҳам ин бе ҳавои хунукда берун рафтан ягон ҷо рафтан тем боли бозор рафтан намедонам агар ягон рӯз ҳаво нақс шавад сулфаҳои Нилуфара бинед нақс шавад бояд бозор рафта ягон продукта хеле чизо продукта хай ҳасту фақат ҳамин гӯшт несте тамом хай агар ки нашавад дадама мегӯям ки 1-2 кило гӯшт биёран бо морозилникда мемонам бо якчанқа мебарад инҷа худакай Нилуфар устои пластикада телефон кардан дар кор барое ки гуфта буд ки омада дара рост мекунам не ки ҳеҷ не ки биёд дара рост кунад ҳозир ҳавайда телефон кунам гумша ки биёд барое ки дар хушу маҳкам намешад дари мани балкон барои ҳамин ва боз як чизи дигар тамошобинони гиромӣ бисёро мепурсанд ки усмон ки усмон вай кӯдаке ки очам нигоҳ мекунанд вай аста очаи ман нянка ҳастанд ва ҳамон бачачае гӯем нигоҳ мекунанд очамшон анамихел ва боз як чизи дигар бисёро мепурсанд ки светатона мекушам светои моя ай моя ай соати 12 мекушанд то саати 4-4:30 мекушанд тамом ва ай очамшона бошад вай тарафа соати мана саат 8:30 буд куштанша светоя не 8:30 не 9 буд ҳатто куштанша то саати 12-12:30 да баъд метад дирӯз саат 12:30 буд баъд додад намехе вақте ки свет набошад ҳатман отопление мо надорем ягон ҷо ба фикри ман отопление надорад печка низ инҷода намешад вайда этажда печка часпонда печка надорем ман ҳам хел чихел хонаҳои хунукда хай он қадар хунук намешаду мешинем бутерброд ҳозир ҳанами хел тамошобинони гиромӣ ҳозир мехоҳам каме мастоба авқот тайёр кунам
و بعد تمام بعد دم میگیریم بعد خواب میریم برای اون که همین سحری ساعت 6 سحر خسته سیاوش موندیز همه خیل برای همین هازی مونده شدگی میخوایم خواب کردن اول خوراک تیار میکنیم و بعد خواب میریم سیاوش همین آوردم شه сразу خورافتگی ورده بستم شه خورا برای که ساعت 6 سحر خستگی انم که نیلفر باشد نه از نیلفر بینی که هاشه توزه میکنیم گلوهاشه توزه میکنیم بعد خواب میرد خب тамошобинони гиромӣ ман инҷода мастоба кардам свето мурдан барои ҳамин газда майда майда ҷӯш десте мастоба ва инҷода айхонаи очам вай овардем турб овардам ва ҳози ҳамроҳ вай мекунем як дору тайёр мекунем барои ҳамин сулфа барои ки нилфар ва сиёвуш ҳардушон кам кам сулфи деста нилфар бисёру хай сиёвушу қане бисёртар нилфар ва ҳози ҳамин турбкати дору месозем манам хел даруни турба ман тоза кардам он қадар бисёр не камтарам дарунашо тоза мекунем турби мо майдача каду гуфтам ё турб гуфтам ҳози як қошуқча асал меандозем ша намехел як қошуқча асал андохтам намехел ман инда гирифтам ша ки удобни монданаш гуфтам ва ҳатман мана крышкаша мепушем хел мемонем ша иста то амон сок ҷудо карданаш уже обаш бурумад значит тайёр шудаги аст рафтем я бор черепашка хабар гирем сиёвуш хобе мани черепахаи ганда ҳеҷ намехӯра набинем яке аз тамошобинон гуфтанд ки себ дидем мана себ дидем лекин нахӯрда капуст барачада монду нахӯрда нарасша ин чи аҳвол ҳозир иноша партем аввал пекинский капуста овардаги очам айҳавайсиемша мон обашам ҷуда истад ки худаш хоҳад мебиёдам ҷо обаша мехӯрад мана пешаш мана ми капустои ҳатто реза карда додум намедонам мебинем ки мехӯра ё ки намехӯра мон шакои хонаи бо хуб тамошобинони гиромӣ охири влог ай ҳамин вайсар мешавад балкон намедонам нишон додам ё ки не ман кадуҳои ҳамаша дровардам хона чӣ хеле ки гуфтен сармошона барад гуфтен вай дровардам шуна паре рӯз буд вай рӯз ҳамаша даровардам ва ҳозир жалюзиҳои маҳкам кунам хона имрӯз соати 10 светоро киштадам бо соати 2 буд ки светоя додан мо хоб рафтем баро ки плитая бурда будан плита вай бо мана омадак ҳозир кор кардеса плита набуд хона хунук шуд имрӯз ҳаво беҳад хунук буд неке сиёвуш нарас ҳама хеле ҳозир плитая овардан нағз ва ҳозир ман либосонҷо тит кардаги ҳамаша утюг карда мебуром манҷа ваёи кӯдако якбора пага ҳамаша игрушкаҳои порядок мекунаму якбор хонаҳои палисоз карда мебурем уже мо аллакай ужин кардем тамом анам хел тамошобинони гиромӣ ҳозир ноутбука даргиром то ки ҳама якбора ҳама видеоҳома монтаж кунаму ҳама ваёи почтаҳои хабар гираму корома шавам ба пага ба ҳазур анами хел тамошобинони гиромӣ биёед акнун ҳамин кати хайрхуш кунем хайр то дидори оянда дар паноҳи худо бошед обуна шуданро фаромӯш накунед ва лайк монданро ҳатман фикротона ва саволотона комментарияда нависед ман ҳаракат мекунам ки дар влогҳо ҷавоб диҳам ба ҳамаи ҳамин саволҳои шумо барои ҳамин дар комментария ҷавоб надиҳам агар хафа нашавед ман ҳатман видеои ояндада ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб мегардонам боз насиб гуфтесам ки хел ҳаракат мекунам ки кадом саволе ки бошад дар ҳамин вай влог мемонаму баъд ҷавоб мегардонам якбора ҳама хел фикр да ҳама хел ҳаст лекин бояд вая бо кардан дар кор анами хел хайр тамошобинони гиромӣ ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед дар паноҳи худо бошед